Инам марамад бачо 12000 сомон Opel Vectra A. Солош бачо 1990 солай сӯзишвориш бензин газа. Дӯстони азиз, Opel Vectra 12000 сомон аст. Бу мақсад ки муомила дорад 90 солай бачо. Мошин қарор дорад дар ноҳияи айни тарафҳои Хуҷанд. Дӯстони азиз, мошин утил ва ҳуҷҷат дорад, не ки солош фақат ки 90 бачо хай камкамаки ягон ҷо мошин бо кор дорад. Дӯстони азиз, срочно фурӯшида тоқа суми хоила аст. Балношам мегӯяд миёна 50% бачо. Ходовойшам созай. Мотор мега 1.6 простой. 90 сол 12000 сом бачо бо ягон сом муомила мешавад. Чӣ хеле гуфтум адреса дӯстони азиз шаҳри мақсад ки Хуҷанд ноҳияи айнида қарор доштааст. ин ҳамин рақамҳои тисели соҳиб шуда дар поёни видео мондагаст. дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. оиди мошин ягон маълумот хӯ ягон саволо иловагӣ марамат занг занед. рости гап имконияти видео нашуда, фақат имконияти мақсад ки сурат шудагӣ аст. мо дар роҳӣ кардам бари шумо видео кардем. марамат сонед 90 сол Opel Vectra 12000 сомон муомила дорад. марамат занг занед.